аввало ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таоло ва баракоту ба кулли бинандагони шабакаи садои умед ва ба кулли мардуме ки алҳол моро тамошо карда истодаанд. Миннатдор ҳастам аз ҳамаатон. дар муддати кӯтоҳ ин қадар моро дастгирӣ кардем. тӯли 2 сола 2.5 сол шуд дар ҳамин интернет ҳастем. Бо дастгирии шумо 250,000 обуначӣ шуда истодаем. аз ҳамаатон миннатдор ҳастам ки дар байни блогерҳо ҳозир якум рафта истодаем ва мо дуо мекунем ки худованд ҳамаи ҳамин блогерҳои тоҷикистона миллион подписчик кунад. ин ҳам барои ободии ватани мо аст, пешрафти давлати мо астай. лекин ман миннатдорима ба ҳар яку яки шумо расонданӣ ҳастам ки шумо будем ки моро дар муддати кӯтоҳи қадар дастгирӣ кардем. Бо дастгирии шумо ҳамаи ин шудагӣ астай. агар ки шумо намешудем мо чӣ кор карда метонистем? Ягон кор карда наметонистем. ва иншоаллоҳ ки мо ҳаракат мекунем ба хотири ин қадар дастгиритон беҳтарин филмҳо, клипҳо, қиссаҳо баҳратон пешниҳод кунем. мо рости бисёр филмҳо гирифтагӣ ҳастем. баъзеҳо тамошо кардагӣ нестанд дар канал. мо хай бибудорем шумо тамошо кунед озмуни қориёра, баъзеҳо қисмоша тамошо кардагӣ нестанд. бисёриҳо будорем ҳамаша тамошо бикунед иншоаллоҳ. лекин дар баъзе филмҳои мо зан лозим аст. филмҳои ҳазрати Умар, Али ва ҳар як саҳобаҳои расули худо саллаллоҳу алайҳи ва саллам ки ягон тарбиявӣ мегирем, барои мо зан лозим аст. ва бисёре дар комментариҳо менависанд ки шумо фақат филматонро ба мардум мегиред. несте ки дар филмҳои шумо ягон зан биёяу иштирок кунад. хай мо ҳам занако мо ҳам ҳастем тамошо мекунем. мисол хай худтонам медонем ки мисол филми ҳазрати Юсуф чӣ қадар занҳо дар онҷо бозӣ карданд. агар занҳо намешуданд филм маъно намекард. ман боварӣ дорам ки ҳамаи шумо у филма тамошо кардагӣ ҳастем. ай ҳамин сабаб мо ҳам як зан бо худмон гирифтем ки ҳамин хел баҳри шумо филмҳоро боз ҳам бамазатар шавад. яъне ки мисол ҷое мешавам бода зан дар коям. ане апае ки имрӯз дар назди мо мебинед, иншоаллоҳ ки ин апа бо мо филмҳо, клипҳо яъне ки нашидхонӣ, қиссаҳои исломӣ, ҳар мавзӯе мекунем. алҳамдулиллоҳ ҳамаш исломӣ аст, тарбиявӣ аст. баҳри ватани худмон ҳаст, баҳри тамошобинони дураи ватан ҳастанд, баҳри муҳоҷиро ки ман ҳам муҳоҷиратида азоб кашидагӣ, ман дарди азоби муҳоҷиратия ман худам медонам. дар Россия чи аст? аз кор мебиёӣ мехоҳӣ ки ай ватани хитам я тоҷики хитам я филмҳое кардагӣ бошад ки тамошо куниву ҳаловат барӣ. ай ҳамин сабаб мо ҳаракат мекунем ки таъби шуморо болида гардонем. ман дар чанд ҷоҳо гуфтагӣ ҳастам ки аз баъзе филмҳое ки ман мегирам барои ман ягон фоида нест. ман то 8-9 ҳазор сомона расход мекунам дар ҳамин филм ё 10 ҳазор сомона расход мекунам дар ҳамин мисол 10-15 минут меша ман расход дорам. лекин ай ҳамин мо да ягон фоида намемонад. баъзеҳош автора пул кор карда наметонем. лекин барои таъби шуморо болида кардан, мисол шумо ки дар мо боварӣ кардем, моро дастгирӣ кардем, албатта ки мо ҳам баҳри шумо як чизе мегирем ки агар мо да фоида ҳам ки набошад шумо да фоидаш бирасад. як чизи тарбиявӣ ки таъби шумо болида шавад. ай Россия чӣ хел аст? мисол ай кор мебиёӣ бега монда мешавӣ, медорӣ як тамошо мекунӣ бо камак таъби одам мисол болида мешавад. ман худам дар вақте ки дар муҳоҷиратӣ кор мекардам, вақте ютуб медиромадам медидем ки як блогер як навор кардааст. бародармон Диловар Сафаров медидем ки як барнома кардааст. медиромадам тамошо мекардам. бовар бикунем хеле бо дилам кушода мешуд ки тоҷики мо ҳам хеле пешрафт аст, суханои зебо мега, барои мо фоиданок аст. ё мисол Қори Мирзо Маҳмудҷон чӣ қадр суханои зебо мегуфт. ҳастанд бисёри ҳамин блогерҳо ҳастанд, алҳамдулиллоҳ бисёр мавзӯъҳои хуб доранд. ҳамаша худованд дуо мекунем ки миллион шавад. шумо ҳам дастгирӣ кунед, тоҷики хитона дастгирӣ кардед, на каси дигара. некем шумо баъзеҳо мегӯед ки мисол исломия ё духта дар назди чӣ кор мекуна. филми ҳазрати Юсуф ҳам исломӣ ҳаст. тамоми уламо иҷозат доданд ки тамошош кунед. ҳамҷо занако ҳам ки бозӣ кардагӣ ҳастанд, мисол бо тарбия бозӣ кардагӣ ҳастанд. апае ки дар назди мо мебинед, ман аз он инсонҳое нестам ки сари личу куни лич бихеза қатъи ман навор кунанд. алҳамдулиллоҳ апа 5 вақт намозшам мехонам ва дар баъди мо ҳам ки бозӣ кунам бо ҳамин тарбиявӣ либосҳои мисол маҳкам ва навор мегирад, то ин ки ба дигаро ибрат шавад ки мешавад ҳамин хел ҳам ба навор гирифта сари личу дигар шавад. ин мисол як таъби шуморо болида кардан аст. ҳозир апа яда сухан мекунад иншоаллоҳ баҳртон метавонем ки худш бифаҳмем ки чӣ мехоҳад ҳамин апа. ассалому алайкум ба кулли тамошобинони шабакаи садои умед. бо шумо ҳастам апаатон ё хоҳаратон Суман. мехоҳам якчанд суханҳои баҳри шумо расонам. мо мехоҳем бо бародар садои умед клипҳо, қиссаҳо ва чандин мавзӯъҳои дигар пешниҳод кунем. сабаби ин суханҳо гуфтаниамон бар он аст ки шумо моро хато нафаҳмед, чунки як наворе кардем, баъзеҳо моро хато фаҳмиданд. ман бо ихтиёри худам ин наворҳоро гирифта истодиам.
мо наворҳои бемаънӣ накарда истодаем. Ҳар наворе мекунем тарбиявӣ, яъне исломӣ аст. ин наворҳо баҳри ватан ва таъби шуморо болида кардан аст. ҳар сухане буд дар ин ҷо гуфтам. дигар касе чӣ фикр мекунад, ихтиёр дасти худаш, чунки наворҳои мо ба касе зарар намерасонад. хуб бародарои азиз, ин апа якум боре ки дар навор гап зада истодааст. хай мисол чанд ҷош ки мисол хатое карда бошад, аз шумо бахшиш мепурсем. ва шояд ки дар ин ҷое ки ҳозир мо ба навор гирифта иста бошем, ҳар овозҳо омада иста бошанд, ишдан бахшиш мепурсем. ва баъзеҳо фикр мекунанд ки мо дар ин ҷо мисол танҳо нишастаем. На, баръакс мо ду бародар дига бо мо ҳастаем. Ваҳронҷон мисол камера гирифта истаем мора. ин бародарам бо мо аста. ин ҳар як заҳмате ки мо мекашем баҳри шумо аста бародарон. бозам миннатдорӣ ман ба ҳаматон расондани ҳастам ки ман боварӣ дорам бо дастгири шумо ба муддати кӯтоҳ 1 миллион мешавем иншоаллоҳ. мо алҳол як филм гирифтагӣ ҳастем иншоаллоҳ. бениҳоят филми беҳтарин аст. номи филм тарки ишқ ба хотири аллоҳ. ман боварӣ дорам ки ин филм вақте ки мо сар додем бисёриҳо бисёр чизҳоро меомӯзанд дар ҳамин ҷо. ҳозир мо як кадрша мемонем, камакакша тамошо бикунем. интизор бошен ва касе ки интизорад дар комментария фикр ақидотона бинависен ва иншоаллоҳ рӯзҳои наздик мо ҳамин филма дар ютуб нашр мекунем. сабаби ин навори мо яъне ки муроҷиати духтари панҷакенти ба мардуми тоҷик дар ин буд ки ҳамин апа ҳар як сухане дошт. дар ҳаминҷа гуфтам ки мисол мо бо ихтиёри худам ман дар ҳамин ролиҳо бозӣ карда истодам. ман ҳам мисол зиндагӣ дорам. ин апа ҳам мисол кор мекунад барои зиндагии худша пеш бурдан ва барои таъби шуморо болида кардан. ва иншоаллоҳ ки рӯзҳои наздик беҳтарини беҳтарин роликҳо, филмҳо, ҳар як чизое мебарем ки иншоаллоҳ ки баҳри ҳар яки шумо фоиданок аст иншоаллоҳ. ҳамин сабаб ин апа хост ки як суханронӣ кунад ки мардум ҳамин хато нафаҳманд ва дигар касе ки чизе мега намега ӯ ихтиёри худаш аст. дидем шинидем дар ҳаминҷа бисёри бародарон мегӯянд ки ту агар хоҳарат мешед дар навор мебаровардӣ, агар апат мешед дар навор мебаровардӣ, агар модарат мешед дар навор мебаровардӣ. ҳамин апаи мо ҳисоб мехӯрад, хоҳари мо ҳисоб мехӯрад, наздики мо мисол ҳисоб мехӯрад. ҳар як дунё дар чӣ модару чӣ хоҳару чӣ апае ки бошад барои мо апаву хоҳару модар ҳастанд. модар ҳамаш модар аст барои мо шумо. ва алҳамдулиллоҳ ин апа ба ихтиёри худаш мисол мехоҳад ки ролик бозӣ кунад. ҳар кас ихтиёрӣ аст. ягон кас маҷбур намекунад ки ту бояд ки бозӣ кунӣ дар инҷа. ихтиёр дар дасти худи ҳамин инсон аст. мисол мехоҳад бигира як чизе ки баҳри мардум фоиданок бошад. ҳам зиндагии худаш пеш равад ва ҳам мардумам тарбия ёбад ва ҳам савобе бигирад. иншоаллоҳ аз ин навораи мо шумо зарар намебинин, фоида мебинин. ва он инсоне ки дилшон бадай ва ҳам ки бадан хушон. ҳам хушон ки бадан, дилшон ҳам ки бадай. эй апат шу дора, эй апат шу надора, ман як гирифтанӣ ҳастам, ман як гирифтанӣ ҳастам. аввал аз худо битарс бародар, аз худо сахт битарс. ва мехоҳам ки як чизи дигара баҳри ҳамаи шумо бирасонам. шояд ки бисёриҳо донанд, бисёриҳо надонанд. мо як кори хайреро, як кори савоберо пеша гирифтагӣ ҳастем, яъне озмуни қориё. то қисми ниҳра мо дар шабакаамон партофтагӣ ҳастем. касе ки тамошо кардагӣ неста метавонед дохил шавед, тамошо кунед. ва иншоаллоҳ ки полфиналшам ба навор гирифтем. дигар мо қори қабул накарда истодаем. қорие ки буданд ҳамуно ҳамаш омадан, ҳамаш чиқере ки дар канал партофтагем ҳамаи ҳамиҳо бо полфинал омадагӣ аст. полфиналам ба навор гирифтагӣ ҳастем, финал мондагӣ аст. иншоаллоҳ ки рӯзҳои наздик финалшам ба навор мегирем. камака ин боша шумо кӯмаки худтона баҳри ҳамин қори бачаҳо бирасонед. баҳри мо лозим нест барои мо. барои мо фақат дуо кунед, басанда аст. аммо камака кӯмаки шумо барои мо лозим аст. вақте мо пеша ҳамин кора кардан мо оғоз карда будем ки мо ҳамин кора мекунем. зиёда аз 90% тамошобинон гуфтанд ки та агар ҳамин кора бикунем мо баҳри мо иншоаллоҳ ки тара дастгирӣ мекунем. вақте ки мо кора сар кардем хеле дастгирӣ сичдагӣ аст. хайр раҳмат барои ҳам бародарое ки дар ҳамҷа саҳми хушона гузоштагӣ ҳастанд. иншоаллоҳ ки ин хайр то рӯзи қиёмата мерава. ин ҷория аст, савобиш рафтан мегирад. чӣ хеле ки банк дар пул мемонӣ процент хистан мегирад, он ки ҳаром аст. шумо яъне ки дар роҳи хайр гӯё ки пул мондем, ҳамон аҷр мегиред. худованд дар нигоҳ кунед чӣ меҳрубоне ҳаст ки мега агар ту 1 сомон хайр кардӣ, ман 7 маротиба 10 маротиба ҳам пусуми тара зиёд мекунам. ҳам 10 маротиба зиёд мекунад, ҳам савоб мегирем ва ҳам иншоаллоҳ ки хайри ҷория аст, савобиш рафтан мегирад. чанд тараф аст баҳри мо.
барои ман суми ягон кас лозим нест. алҳамдулилло то чунин имкон зиндагиам 100% аст, ҳама тарафа беҳтарин ҳастем иншоаллоҳ. неки бисёриҳо мегӯяд ки ҳам пули манисасата бигир дар ҳамин озмун сарф ки ман пули манисасиам дар хидмам намерасад. бовар бикунед, ман аҷа дар 4 бародар қатима кор мекунам. 2 камерачи қори мисол миёрам дар бар мовардаги миёрам зиндагӣ доранд. ман бояд маблағ батиҳам ки мисол ки зиндагишон рафтан бигирад, ки қадар корҳои маро пеш мебаранд, ба навор мегиранд. ман суми ҳамин дар ҳамин рафта истай. ва шумо камака кам бошад саҳми худтона агар бихоҳен ин ҳамин картаи Сбербанкай бигузорем баҳри ҳамин қори бачаҳое ки имрӯз дар ин озмуни мо ҳузур овардагӣ ҳастанд. иншоаллоҳ савоб мегиред шумо ҳам. фақат дастгиритон лозим. ва баъзеҳо мегӯянд ки ту ин гадой ҳастед, шумо ба ҳамин роҳи фиребу ба бонаи қориё ба дигар сум ҷамъ мекунед. бароям фикри касе муҳим нест. аз кору аз амали ман аллоҳи ман бохабар аст. ана ҳаминаш барои ман басанда аст. ту хайр кардӣ, минат накард. хайр ки намекунӣ, накуну, суханам нагӯ. ман медонам ҳамон одамое ки дар инҷа сухан мекунанд ҳамоно умуман хайр кардагӣ нестанд, ҳамоно сухан мекунанд. одамое ки хайр кардагӣ ҳастанд илоям дар роҳи бадам ки равад мегӯяд мо хайр ба хотири аллоҳ кардем, на ба хотири ту. ана ин хел аст бародарон. касе хайр мекунад барои ҷони худаш мекунад ва касе ки намекунад мо коре надорем. худованд ёру мададгоратон бошад то наворҳои оянда. аллоҳ нигаҳбон.